ҳамасола ҷиҳати бе мушкилӣ сипарӣ намудани давраи тирамоҳу зимистон, кормандони шабакаҳои барқи навоҳии пойтахт чораҳои заруриро рӯи даст мегирифтанд. Аммо имсол дар ноҳияи Сино раванди кор на он гунае ба назар мерасад ки солҳои қабл буд. Ин дар ҳолест ки аз зимистони гузашта зимистони дигаре нагузаштааст. Бино ба маълумоти масъулони шабакаҳои барқи ноҳияи Сино, нақшаи имсолаи онҳо аз 7 банд иборат буда, айни ҳол дар як банди он корҳо қисман иҷро гардидааст, вале масъулон аз ҳамкорӣ бо мо ва сабти макони корҳои анҷомёфта ба пуррагӣ худдорӣ карданд. ҳамин гуна ҳолат дар шабакаҳои барқи ноҳияи Исмоили Сомонӣ низ мушоҳида гардид. Дар суҳбати аввали телефонӣ масъулон изҳори омодагӣ аз намоиши корҳои анҷомдодаашонро кардаанд, вале дар зангҳои баъдӣ масъулон изҳори бехабарӣ карданду зангҳои такрории дигари мо комилан беҷавоб монд. масъулони шабакаҳои барқи ноҳияи Шоҳмансур низ дар асоси нақшаи 8бандаи худ корро дар як банди он ҳамакнун оғоз карданд. То мавсими сармо бояд ки ин ноҳия низ низоми барқрасониро ба аҳолӣ пурра омода кунад. дар ноҳияи Фирдавсӣ кор дар самти ивази ҳисобкунакҳои барқӣ ҷараён дорад, аммо дар ин ноҳия низ корҳои омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистон ҳамчун дигар ноҳияҳо ҳамагӣ дар як банд корҳо оғоз гардиданд. қарори раиси шаҳри Душанбе ҷиҳати омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2024-2025 ба тасвиб расида, то имрӯз кор дар шабакаҳои тақсимоти барқи шаҳри Душанбе ҳамагӣ дар як банди нақшавӣ оғоз гардидааст. То мавсими сармо бошад, моҳҳои ба шумор мондаасту бас. то куҷо иҷро гардидану нагардидани бандҳои боқимондаи нақшаи шабакаҳои тақсимоти барқи шаҳри Душанбе танҳо ба масъулони он рӯшан асту халос. масъулини раёсати давлатии назорати энергетикии шаҳри Душанберо низ ҳолати иҷроиши нақшаи шабакаҳои барқи ноҳияҳо аз ҳоло ба ташвиш овардааст. тавре гуфта шуд, рафъи камбудиҳои мавҷуда дар ҳоли ҳозир на он гунаест ки бояд бошад. масъалаи дигаре ки имрӯзҳо боиси нигаронӣ гаштааст, аз назорат дур мондани истгоҳҳои трансформаторӣ мебошад, ки бархе онҳо дар маҳаллаҳои аҳолинишин ва дар наздикии биноҳои истиқоматию ҷойҳои бозии кӯдакон ҷойгир шуданд. дарҳои бозу беқулфи он масъулони бахши назорати энергетикии шаҳри Душанберо низ нигарон кардааст. кам кардани талафот, ҳифзи иншооти энергетикӣ, таъмини босифати нерӯи барқ ба аҳолӣ ва пешгирӣ аз истифодаи ғайриқонунии барқ масъалаҳое ҳастанд ки иҷрои саривақтии он вазифаи аввалидараҷаи масъулони соҳа ба шумор меравад. дар самти барқрасонӣ агар низоми билингӣ дар шаҳри Душанбе беҳбудиро дар соҳа ба вуҷуд оварда бошад ҳам, вале бархе аз нуқсонҳое ҳастанд ки атрофи он муштариён бештар шикоят мебаранд. ин ҳам бошад, пас аз пардохт, интиқоли барқ таъмин нагаштану зангҳои беҷавоби онҳо ба марказҳои тамосу танзимгарони низоми билингӣ аст. далели ин гуфтаҳо метавонад мушкилиҳои ба бор омадаи давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2023-2024 бошад. бо назардошти ин, дар иҷлосияи 17-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати шашум ки санаи 12 марти соли 2024 баргузор гардида буд, раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба муовинони соҳавӣ ва масъулин дастур доданд ки баҳри истифодаи самараноки қувваи барқ, равшаниҳои берунаи атрофи мактабу боғча, муассисаҳои тандурустӣ, биноҳои баландошёна ва дигар корхонаву ташкилот тариқи батареяҳои офтобӣ ба роҳ монда шавад. масъули шабакаҳои тақсимоти барқи шаҳри Душанбе дар мавриди насби панелҳои офтобӣ мушаххас чизе намегӯянд. камтарин беаҳамиятӣ дар аснои банақшагирию аз назаргузаронии дастгоҳҳои тақсимоти барқ дар пойгоҳҳои барқӣ дар тобистон метавонад мушкилиро на танҳо ба сари худи шабака, балки ба сокинони маҳаллаеву
استقامت کننده بینای در موسم زمستان به بار آورد. اکنون که تا به موسم سرما فرصت باقی است، پس مسئولین نظارت را در این سمت می باید که کار را جانبتر نماید.